Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи Паҳлавон. Дар навори имрӯза оиди тозатарин ва беҳтарин хабарҳо аз ҷаҳони ММА гап мезанем. Шаби гузашта роҳбари ташкилоти Eagle FC Ҳабиб Нурмагомедов дар саҳифаи инстаграми худ ана ҳамин аксро, яъне акси Александр Шелеменко ва Артур Гусейновро монда навишт. И ҳамон ваъдаи додагии Eagle FC оиди шартнома аст. фикр мекунем ки ин яке аз муҳорибаҳои шавқовари соли гузаранда аст. рӯзи 17 октябр дар Сочи, дар Красная Поляна, дар қафас ду зарбазани дурахшони кишварамон вомехӯранд, ки дар муҳорибаҳои онҳо насли пурра ба воя расидааст. Александр Шелеменко зидди Артур Гусейнов, навиштааст Нурмагомедов. баъди ин эълони Ҳабиб Нурмагомедов, варзигари тоҷик, чемпиони Eagle FC дар вазни миёна, яъне 84 кг, Фаридун Одилов норозигии худро баён кард. Фаридун дар саҳифаи инстаграми худ ин аксро қайд карда чунин навишт: Сантоса гуфтем мезанем, гуфтан сеюм муҳорибаи онҳоро дидан мехоҳем. Баъд гуфтан Шелеменко, ба гирифта бо ҳамида додан. Вроди чемпион маем, бояд дигарода метан, навиштааст Одилов. хотиррасон мекунем ки Фаридун Одилов ва Марсио Сантос бояд ки дар турнири Eagle FC 39 меҷангиданд, аммо Сантос вазни даркориро карда натавонист ва Фаридун Одилов аз ин муҳориба даст кашид ва ба ҷои Фаридун ба муҳориба Артур Гусейнов баромад ва дар муҳориба бар зидди Сантос ничия кард. дӯстон, ростӣ мо намедонем ки шартномаи Фаридун ҳамчун чемпион чӣ қоидаҳо дорад ва ма фикр мекунем ки ин кори менеҷерай. Одилов менеҷер дорад ё не, ин чиза мо намедонем. Не ки агар ки менеҷер дошта боша, пас ӯ бояд барои чемпион, барои варзигари мо ҳамаи корро пеш бара. ахиди варзигар бояд аз қафои тамрин шава ва ба қафас баромада кори худро ба анҷом расона. аз суханҳои Фаридун фаҳмида мешавад ки ба ӯ муҳориба бо Шелеменко ваъда доданд, аммо ин муҳорибаро ба Артур доданд. дар ин ҳолат бояд шартнома баста шава, бояд ки ин корҳоро менеҷер пеш барад. умедвор мешавем ки ташкилоти Eagle FC ба Фаридун дар кӯтоҳтарин муддат рақиб медиҳанд ва ҳамаи корҳои айни замоншударо мефаҳмонанд. мо ба Фаридун сабр ва муваффақият орзумандем. якум рақами рейтинги вазни сабуки UFC ва довталаб барои камарбанд Дастин Бриллиант Порье мағлубияти худро дар муҳориба зидди Ҳабиб Нурмагомедов ба ёд оварда дар саҳифаҳои иҷтимоии худ ана ҳамин аксро монда чунин навишт: 2 сол пеш ман саҳнаро баъди пресс-конференсия тарк кардам. дили шикаста ва ба оянда боварӣ надоштам. имрӯз ма барои он омода шуда истодам ки дар охири сол дар миёни худ камарбанди тиллоиро бандам. муҳориба бурданро идома диҳем ва аз пушти орзуҳои худ равем. шубҳаро ба дигарон монем, навиштааст Порье. ин суханҳои Дастин Порьеро чемпиони пешинаи UFC Ҳабиб Нурмагомедов дастгирӣ кард ва дар таги ин суханҳои Порье чунин навишт: боз як қадами дигар Дастин, бурдборӣ хоҳонам, навиштааст Нурмагомедов. хотиррасон мекунем ки Дастин Порье бо чемпион Чарлз Оливера моҳи декабр дар қафас вомехӯрад ва барои камарбанди вазни сабук меҷанганд. ва дӯстон, чӣ хеле ки мебинем Ҳабиб ба ғалабаи Дастин Порье боварӣ дорад. ахиди шумо чӣ дӯстон? ба ғалабаи кӣ дар ин муҳориба боварӣ дорен? Порье ё Оливера? фикротона нависен. топови ҷангвари UFC дар вазни ним миёна Хорхе Масвидал гуфт ки бо кӣ ҷангидан мехост. агар ки Ник Диаз кори худро хуб ба анҷом расона ва дар муҳориба зидди Лоулер баромади хуб нишон диҳад, пас чаро ки мо бо ӯ вонахӯрем? ма албатта ки бо Ник дар қафас вохӯрдан мехоҳам. ин муҳорибае ҳаст ки ман доимо мехостам. дар вақтҳои пеш мо ҳардуямон дар ташкилоти Strike Force баромад мекардем. ман дар вазни сабук, а Ник бошад дар вазни ним миёна. ман нисбати ӯ ягон кори шахсӣ надорам, аммо агар ки мо ин муҳорибаро гузаронем, пас ин кори беҳтарин мешава, гуфтааст Масвидал. хотиррасон мекунем ки реванши Ник Диаз ва Робби Лоулер аллакай шаби 25 сентябр дар турнири UFC 266 баргузор мегардад. якум муҳорибаи Ник ва Лоулер соли 2004 дар турнири UFC 47 баргузор гардида буд ва Ник Диаз дар дуюм раунд Лоулерро шикаст дода ғалаба ба даст оварда буд. акнун баъд аз 17 сол онҳо реванш мегузаронанд. дӯстон, ин буд навори имрӯза. ҳатман фикр ақидаотонро нависен, дар канал обуна шавен то боздид хонободу сарбаланд бошен.